Ассалому алайкум тамошобинони YouTube канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, ман навора ҳолни бозора навор кардем. Бозорам хеле тинук шид. Навор кардагем гӯҳои гӯсаладори зотӣ. Гӯҳои арзона навор кардагем ба хоҳиши подписчикҳо. Бухои калон, бухо барои бастан, бухачои майда, майдағноҷинои савдошидагӣ, моли майда, асп, ҳамаи наводи мола навор кардагем. Шумо фақат видеора ҳама ҷоша то охир тамошо кунед. Видеои мо маъқул боша, яктаи лайк, канали мо маъқул шидагӣ боша, ба канали мо обуна шавед. Видеора то охир тамошо кунед. Нархи кунҷора 5 сомону 10 дирам аст, 1 килош. Исо бозор. Канал пури об, сезони кор. Мардам айпаи зиндагӣ. барои дастгири раҳмат видеора то охир тамошо кунед. Буқаи миёндарози Карпат барои зот тоза шуда. тамошо кунед. 20,000 мега савдо мешавад. Бозор 17,000 кардааст. Барои зот беҳтарин аст. Миёндароз давини гӯшоша бинед, саб сафед 17,000 бозор кардааст. ҳозираш ту дудагӣ нест. уноҷини сементал 25,000 мега нарша, 20,000 савдо шидааст. ду мошида буқа рафтагиша неки гаранти наметавонад. 20,000 савдо шид. гӯҳи гӯсаладори ёшда имзоид будааст. гӯҳи карпатмонанд. гӯсолаш мода саҳар бега 5-6 литр шир доштааст. нарша 11,000 мега 8,000 бозор кардааст. ҳозираш то дудагӣ нестаки 8,000 бозор кардааст. гӯсолаш мода анаира буқачаи швед мегам. оча бача айно тоқа намефурухта айнаки. буқачара бинед. симуш аями буқачаш мебурад. ай оча. И чанду бача? чорум шав. чорум бача шудааст. шуд оча бача 40,000 савдо мешавад. бо бозор чанда? хатша тоқа 12,000 кардааст. оча бача 30,000 кардааст. ҳо ширам дора? чанқа дора? 12-13 литр ширда гаранти. гӯҳи карпати тоза 30,000 бозор кардааст. оча бачара. рақами телефон мемонад? 4 чанд 899 86 харидора боша. марҳамат. рақами телефона гуфтем. адрес ҷо алфозобод ноҳияи ҷалолиддин балхи. харидора боша. марҳамат. аз номи канали Маъмур Азия гап занед. арзон карда метиҳад. гӯсалаша тоқа 12 кадага, оча бача 30,000 кадага. то 12 литра шир душидаи 3 мега 10 литр да гаранти. гӯҳи гӯсаладори арзон. гӯҳи гӯсаладори арзон пурсида будем. 10,000 нархиш савдо мешавад. бозор 8,000 кардааст. ё якимзойда ё дуюмзой. шириш чанд қай дода? 8 6 5-6 литр саҳару бега. гӯсолаш нар мода
гусолаш муда будааст. 8000 бозор карда. Гови ёши арзон мана. Гови гусаладор ирад 5000 Гови гусаладори швед карпати тоз заман. Буқача шабине сеим зойд дас буқача гусолаш саҳар бега 10 литр шир меҷиша мега зиёдиша намеҷушида. Фақат гусолаш намемуда 10 литр нам хел ҷавоб мега 10 литр. Нарша 30,000 мега савдо мешаву 25 та мунаи бародар кардаиста ӯзирашта. 25 та кардаиста ӯзирашта додагӣ нест. Гова бинен гов говҷона. Ҳозир рақами телефонша мегирем иншоалло. Касе да маъқула савдо мекунад. 25 та кардаиста мега. Ҳоҷи рақами телефона гап зан. 439 98. Харидор боша марамат. Адрес куҷода? Хумсангир, ноҳияи Ҷайҳун мана. Харидор боша марамат. Ина мегова метавонад ҳами рақамода савдо кунад. ду та буқа якҷоя савдо шудиста 26,000 ҳар душа якҷоя кардааст. Надодум мега. На килобаркаш 37 сомонӣ барои живойвесиш парсидеста мега. Сар 37 кадагиай. Надодум мега. 26,000 ҳар душа якҷоя кардааст. калонтарин буқаи бозори ҳамирӯза. Нархиш 30,000 будааст, савдо мешавад. Килобаркаш 38 надодааст. 38 сомонӣ барои живои весиш. Яке аз калонтарин буқаи бозор 23,000 буқара фарбегиша тамошо кунед. 23,000 савдо мешавад, 20,000 бозор кардааст, додагӣ нест ҳозирашта. Килои чанди пурсид кило баркаш? Кило чанд пурсид? سی و هفت نیمی؟ ترازو موندگی یا نه؟ ترازو موندگی چند پرومه؟ 540 کیلو جوای بیست داشته است. نرخی جوای بیست 37 نیم سومونی پرسیده است، دودگی نستم دیگه. 37 نیم سومونی برای جوای بیستش پرسیده، دودگی نسته. خراب نیست. Buqa baroy bastan buqai paroda 73 мега нарша савдо мешава 6200 6300 бузург карда иста. Барои бастан беҳтарин буқача paroda равине. Як буқачаи дига ишам paroda равине 7700 сомония савдо мешава. Мила дора 7000 рона бузург кардааст. Барои бастан беҳтарин аст.
буқаи карпат гашт 6.5 та будай савдо мешидааст 61 харида будем мега савдо шид буқа барои бастан якум савдо 54.5 савдо шидагия дуюм савдо 57.5 савдо шид 5750 сум дуюм бора савдо шид якум бора 5450 ё 5400 савдо шидагия якум дор наи буқаи зард савдо шид буқа барои бастан 7000 харидам мега 7000 ровна ин буқаи калонам савдо шидааст 100 сумушкам 9000 сомонӣ 8900 сомонӣ савдо шидааст ишам барои бастан созад хароби бад нестайне ки хела фарбе шуда я бо фарбе мешам на буқачаи карпата видео 6500 ҷои пулгириш мегаи 5 прасидеста савдо шед на ғуноҷин барои молкунӣ ғуноҷини тоза 3300 сомонӣ ҳози савдо шид овард бастак ғуноҷини хушёрака 3300 аспи нари аз 3 сола гузаштагӣ ба қариби 4 сола рафтаистай 13000 нархиш савдо мешавад 9500 бозор пирсидааст 9500 сомонӣ бозор пирсидааст ҳозирашта додагӣ нест савдо шуд бинаи ғуноҷин ғуноҷини пародни ғуноҷини ҳушёрак миёншавини миёндарозай 3700 сомонӣ савдо шид барои молкунӣ 3700 ҳози савдо шид қушқорчиҳои тумсангир нояи ҷайҳун 1500 ҳамаш қушқора инода ши дар кор нест алафия ҳамаш 1500 савдо мешавад бозор 1200 кардаиста 1200 сими кардаиста амиқаям додеста ята дишша калоноша камтар қиматая 50 сум 30 сум қиматара 1200 присидестан ҳам моша як ҷоя барочаи майдатар якташ мода будааст якташ қушқора сеташ мода 800 сумия савдо мешава бо 600 бозор кардааст 600 сомонӣ на барочаи оптум 1300 мега муомила дора бо ба фикрам ки ино савдо шидагия на сёша краска задагия соҳибша наёфтем ки 1300 муомила дора бо бузи очабачаи покистония 1500 савдо мешавад бачаша тоқа бачаш нар мода я бачаш мода будааст куд будиимиш такаша фрукта якта бачаш қати 1500 якта бачаи модаш қати мондааст бачаша 400 када 400 кардааст бозор надодааст як ҷоя 1400 када як ҷоя 1400 кардааст барачаи майда майда ширхӯр якта мода будааст сеташ қушқорча 600 сумӣ мега савдо мешавад 500 бозор кардааст 500 сомонӣ
12 بینیم